бачаҷони ширини ма зодрӯзут муборак, бачаҷони хушрӯи оча. Медони гӯшкиҷони ширини очара ӯ сол хонда будамуд ку дар ден раждани баётаст нембайда ира бичхе вай торти хушрӯ ҷило барои бачаи мара кардай. Раҳмати калон, дастотон дард накунад. Маъқул чи бачам? Тортут форида куд? Бой узор сиф навистаянда о поёна кушим. Акаш нест айхаи ден ражданишта, акаш да хориҷай. Кумара нигоҳ? Кумара нигоҳ? Калониш дияк бачам. Чикор кунам? Занат бутам?